салом алейкум, ҳамватанони азиз. Хуш омадед ба канали биё бо ҳам меомӯзем. Мавзӯи имрӯзаи мо выключатель простой иборат аз се клавиша мебошад ва мо чӣ хеле ки гуфта гузаштем, оҳиста оҳиста аз зинаҳои поён ба самти зинаҳои боло ҳаракат мекунем ва боз ҳам мавзӯи имрӯзаи мо выключатель иборат аз се клавиша. Рафтем. Бояд аввал мо дида бошем выключатель иборат аз се клавиша чист ва кадом ролро иҷро менамояд. Аввал мисол якум лампочка, дуввум лампочка, сеюм лампочка. Сими ду намуд сим меояд, дӯстони азиз, чӣ хеле ки дар видеоҳои гузаштаам буд. 0 мисол гирем аз коробка ё аз шиток ва фаз. Акнун дӯстони азиз, аз ҳар як лампочка яктоги 0 мо меорем, пайваст мекунем ба ноле ки аз шиток меояд, напрямой пайваст карда мешавад. Сими сурхе ки дида истодаем, дӯстони азиз, выключатель насб мекунем, мисол иборат аз се клавиша ва выключатель кадом ролро иҷро мекунад. Ҳамин як фазе ки омадааст, дӯстони азиз, аз боло ворид мешавад ва аз поён се қисм шуда мебарояд ва ба ҳар як лампочка меравад. Чӣ хеле ки дида истодаем, дӯстони азиз, ҳамин выключатель метавонад фазро се тақсим карда ба ҳар як лампочка ба тарзи ҷудогона равон кунад ва қатъ намояд. Тамом. Тарзи хеле сода. Аввал лампочкаи як, лампочкаи ду ва лампочкаи се. Коробка, шиток ва дар центр выключатель иборат аз се клавиша. Аввал меорем сими основной аз шиток ба коробка. Фазро низ меорем. Хуб. Чӣ хеле ки дар наворҳои гузашта дидем, дӯстони азиз, аз ҳар як лампочка сими кабуд 0 оварда мешавад ба коробка ва дар ҳама ҳолат сими кабуд, сими 0 пайваст карда мешавад бо се симе ки аз лампочка меояд. Акнун мегузарем ба фазҳое ки
дар лампочка мешавад бо ранги сурх 2 ва 3. 3 сим омад. хоб чизи хеле муҳим дӯстони азиз, дар ҳолате ки выключатель иборат аз 3 клавиша мешавад, ба выключатель дӯстони азиз 4 сим бояд омода бошад. Сими 2, сими 3 ва сими 4. як чизи хеле муҳим дӯстони азиз, выключателе ки иборат аз 3 клавиш аст, выключатель аз боло як выход дорад ва аз поён 3 баромад. вход аз боло ва выход аз поён. 3 сим аз поён мебарояд ва ҳоло ман ба шумо нишон хоҳам дод чӣ хеле ки дида истодаем. симе ки аз боло медарояд, ин фаз, асамной фаз бояд аз боло дарояд ва аз поён 3 тақсим шуда, ҳамин фаз 3 тақсим шуда ба лампочка меравад. агар ҳамин фази основнойро дӯстони азиз аз дигар ҷоҳо насб намоем, кори выключатели мо нодуруст мешавад. дар баъзе выключателҳо агар назар намоем, сурат ҳам ҳаст барои дуруст насб намудан. хоб, акнун дӯстони азиз, фази мо аз болои выключатель даромад, чӣ хеле ки дида истодаем, ва аз поён 3 симе ки ҳаст, кабуд, сабз ва сиёҳ, аз поён 3 тақсим шуда баромад. Якумашро мо пайваст мекунем ба фази якум лампочка, дуюмашро пайваст мекунем ба фази дуввум лампочка ва дӯстони азиз сеюмашро пайваст мекунем ба фази сеюм лампочка. фикр мекунам хеле схемаи осон, ягон мушкиле надорад. шахс агар камтар фикр карда бошад, ягон мушкиле нест. ин буд дӯстони азиз схемаи 2. хоб дӯстони азиз, он чизеро ки мо дар теория дидем, акнун мо дар практика амалӣ мекунем. аввалан мо пайваст мекунем симе ки кабуте ки аз шиток ба коробка омадааст ва пайваст мекунем ба 3 сими кабуте ки аз лампочка меояд ба коробка. се сими кабуд дӯстони азиз пайваст карда шуд. акнун пайваст мекунем фазе ки аз коробка меояд ба выключатель.
баъд дӯстони азиз мемонад 3 сими фазе ки аз лампочка меояд ва 3 фазе ки аз выключатель обратно ба боло мебарояд. Мо ҳар як симро ба як сими лампочка, ба як фази лампочка пайваст мекунем. Сими аввал, сими дуввум, ва сими севум. чӣ хеле ки дида истодаем дӯстони азиз, ноли мо пайваст карда шуд, фази мо ба выключатель рафт, баргашта омад ва ба 3 сими лампочка пайваст карда шуд. Акнун месанҷем. хуб, рафтем дӯстони азиз. боз ҳам такрор мекунам, шумо ин корро такрор накунед. ҳатман изолента аввал карда баъд санҷидан мумкин аст. хеле эҳтиёткор бошед. лампочкаи якум дӯстони азиз, лампочкаи дуввум ва лампочкаи севум дӯстони азиз. Ҳама кор мекунанд ва тамом. фикр мекунам дӯстони азиз видео барои кадом як нафари муҳим буд. худро эҳтиёт кунед ва боқӣ дар амони Аллоҳ.